ассалому алайкум дӯстони азиз ва подписчикони муҳтарам, дӯстдорони сомонаи канали Автодеве ва ҳамчунин меҳмонони азизу гироми қадр. имрӯз 8 ноябри соли 2024 навор кардесам баҳри шумо яне. имрӯз хонаҳои хуб гирифтагем арзон ба нарх навҳои арзонам ҳаст, хонаҳои қиматам ҳастад дӯстони азиз. наворш хати мондагем. дӯстон ба маълумот шумо расонем ки агар ки шумо дошта бошед, мақсад хона дошта бошед, мошин ёки замин фурӯхтанӣ, яъне ки дар эълон рекламада гузоштанӣ бошед, агар марҳамат рақамҳои мо ҳаст, муроҷиат кинед. дар наворҳои ба оянда насиб боша, мисли ҳам инсонҳо мегирем реклама гузорӣ мекунем. дӯстон меҳмон бошӣ бародар, як донаи лайкчаи бесма фаромӯш накунед, дар ҳамин канал обунаша бародар, айта ҳичи намерава. навора ба азур тамошо кунем бародар, гапа зиёд намекунем. марҳамат хитом бибинем видеои имрӯзамона. дӯстони азиз, касоне ки хоҳиши борравон кардан аз Москва ва Московский област дорен, ба ширкати акаи Нозимҷон муроҷиат кунед аз номи канали Савдо ТВ. бор бурда мешавад ба самти шаҳри Душанбе, шаҳри Нав, шаҳри Туз, Қубодиён, Қурған, Кӯлоб, Ҳисор, Регар, Ёвон, Ваҳдат ва дигар самтҳои Тоҷикистон ба зудӣ бори шуморо бурда мерасонанд. ба ҳамин тарафҳо касоне ки нияти борравон кардан дорен, акай Нозим ширкаташ баҳри шумо хизмат мекунад. марҳамат занг зада бортон равон кунед, ба зудӣ иншоалло борои шуморо соҳ саломат бурда мерасонад. дӯстони азиз, ба эълони якуми имрӯзамон мегзарем дӯстони азизи ман. эълони якумон хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ҳисор, чӣ хел ки ба чашми сархитон дидесен, 7 сотиқ 3 дар хона ҳаст. ина марҳамат тамошо кунем бародаро, 3 дар хона, як калидори дигар бо нархи 150 000 сомонӣ. вар дорам ба ин нарх навош хизш меарзад. боз муомила дорам, муомилаш аз номи канали Авто ТВ ҳама вақт. рақамҳои аккаунт 185 73 71 72. рақамҳои дастиша ме ватсапаш бошад дӯстон, охираш 77 62. наздикиш да об, яъне ки ҳамсоя ҳамон ҳақ ҳамсоя об суед ҳастай. масъалаи об суяш умуман проблема нест. чӣ хел ки хитон дидестен 7 сотиқа бардоро 3 дар хона, яъне ки хона 100% нест, коробка кардагиай, болош маҳкам кардаги нест, ба ғишти пухтай. ина марҳамат дӯстони азиз ва подписчикони муҳтарам, наздикишда бо мактаб, аптекам ҳатто будааст ҳам тарафуда. дар шаҳри Ҳисор, деҳаи Уртабуз меган. марҳамат занг занед касенда агар маъқул боша. ба эълони Димон мегзарем дӯстон. эълони Димон, хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Данғара, деҳаи Лолазор, чӣ хел ки шумо хитон наворша тамошо кардесен бардоро. дар ноҳияи Данғара, деҳаи Лолазор, бо нархи 270 000 сомонӣ, боз муомилаш аз номи канали ман. об свет ҳаст, ҳастаян яъне ҳақ ҳамсоя об свет дора. 3 комнатага 10 сотиқ замин. хона рости гап даронаш люкс кайгай, об свет ман проблема нест. гуфтам оби гарм ханак ҳамаш ҳастай дӯстон. рақамҳои аккаунт, рақамҳои расид дастиш ҳаминҷа ҳаст. ба 963 321 86 83. ида ватсапам ҳаст, дастии росиш. кондитсионер, места, веранд, ҳамаш чотка кайги хона, 3 дар хона, 1 этаж. болода мансари калон. документаш созай, сразу оформим некунам, метимтон мега. роҳш асфалт кайги, мактаб, балниса, мағазоҳо намхел чиндаган. хиштои смемблок, чизе ки дар ҳамин ҳавлӣ ҳастай бардоро, ҳамаш қати мақсад чиз чорас қати места. нархаш 270 000. бардорам агар муомилаи хуб кунӣ, мумкин ки чизи чораи хонаш қатиам бита. ака аз муомила вобастагӣ дора, ин вариантошам хитон марҳамат занг занен. ин рақамҳои акара мондагием, ватсапшам ҳастай 86 83. охираш ҳатман занг занен, хона расастанша хитон дидестен, люкс кардаги хона. ина марҳамат касе ида маъқул боша занг зана дар Данғараи хона. ба эълони сеюми имрӯзамон мегзарем дӯстон. эълони сеюмон хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Восеъ. бовар кунед, агар комментари он пуршид, шигронаи худо мегем, комментари пуршид бародаро ки аз ноҳияи Восеъ хона шава, хонаи арзонтар. ина як комнатага 7 сотиқ, 7 сотиқ бародаро, деҳаи Тугарак. нархиш 230 000 сомонӣ, боз муомила карда мешавад. рақам 946 11 77 11. ҳамида ҳам ватсап ҳам дастӣ. хона ҷош ҷои беҳтаринай, наздикишта садик, мактаб, литсей, ҳатто ҷамоат, аптека ҳаст. зубнаем ҳастай ноҳияи Восеъ. аз ҳавлӣ то хона то роҳ 300 метр дуртарай хона. аз роҳ то ҳавлӣ. пиёда то бозора мерай бародар. кор борта ҳал мекунад, яъне
این هم خیلی حالت خونه نمیخواه سستنی زنگ بزنیم باز معامله خوب کنیم. الونی چهارم نمیگذاریم دوستان. الونی چهارم خونه فروشی در شهر دوشنبه. کسی که از دوشنبه خونه خر هست نگاه کنه 5 کمنات تاگه 2 سوتیق خونه همش لوکس کردگن از یک لو تماشا کنیم برادر. 5 کمنات تاگه 2 سوتیق نرخش 570,000 سومی کم هم نیست. رقم اکاونت 907 77 27 10 دوستان. همین رقم دا واتساپ داره. محله شادیانه میگه یوژنی. площадь дом Я60 خلاص اتشکن است زمینی خونه район южный محله شادیان улица نه количество комнат 5 комната гай دوستان عزیز. دتا подвал داره خونه همش ремонт قطعی. دокументش 100% ремонтش 100%. подвал هم هست. подвал هم داره بردارو برای بانکایی که برای زمستان میمونن خوب ترکای подвал دا. مرحمت زنگ زنین جای خوب دا جای گرای میگه خونه. الونی پنجمون نمیذاریم. الونی پنجمون خونه فروشی در ناحیه تورسون زوده. چخیل که دیدست خونه را بردارو خونه لوکس کردگی دو کمناتگی در ششم اتاج لیفت با فکرم که کار نمیکنه. در ششم اتاج 50 متر کوادراتی در دیم میکرورایون. خلاصی گپ نرخش 295,000 سومی 5,000 کم 300 میگه. رقم های اکاون 880 15 35 35. در همین رقم ها اکاون واتساپ دارد و هم دستیش. اینا مرحمت اگر مخولتان باشه خونه و ویران که اگه یه را ریمونت کردگی راستی ها. دو کمناتگی چه گفتیم 50 متر کوادراتی. و ابشه خونه لوکس در نزدیکش مکتب با رقم 101 موجود صدیق هم هسته. همش خلاص چوتکه کاگی به حد جای خوبه. مسئله دکومنتاش 100% آب سویتش من پرابلم نمیشه برادر. همش چخیر که خطون دیدستن بهترینه نه دو درمان بالا برو میسه اینا در نوار بینن. الونی ششمون نمیگذاریم دوستان. الونی ششمون خونه فروشی در شهر دوشنبه به حد خونه خوبه نیو کنین. یک کمناتگی در دیم اتاج 27 متر کوادراتی طرفی زرافشان دای دوستان. نرخش 150,000 سومی دوستان عزیز. ایرا بسیار حالی زنگشون میزنین. رقم اکاون 908 22 34 74 دوستان. در همین رقمان اکاون واتساپ دارد. خونه از بازارچه زرافشان 600 متر بالاتر. اگر مقصد خونه هم باشه میگه علیش هم میشه. با مقصد معامله میکنیم با یگان ماشینی خونده یا کی. این مرحمت از شهر دوشنبه واریانت های علیش هم هست. یک کمناتای نکی 27 متر کوادراتی اکا بسیار میگی کم کوادراتش. الونی هفتمان نمیگذاریم دوستانی عزیز من. الونی هفتمان خانه فروشی در شهر وحدت. در شهر وحدت دهه یکتول میگه 6 کمناتگی 5 سوتیق دوستان. چخیل که خونه را خطون دیدسته حالش سیشکه کردگی 4 طرف محکم خلاص هم از زندگی داره همسایه سویت هم داره. نرخش 370,000 جای چکدان هم هست برای نامپزی خلاص ترمکس هست. مسئله آب سویت من پرابلم نیست. با نرخ 370,000 رقم یکمون هم میگم 935 رقم های تیسیلش هم واتساپ داره با هم دستی 935 97 90 15 دوستان. واتساپ هسته زنگ بزنید. خانه فروشی در شهر وحدت دهه یکتول مراد از 5 کمناتا 6 سوتیق زمین آب سویت دائمی است گفتیم کو. نزدیکش تا بازار هست. صاحب خانه عین حال در شهر روسیه یعنی که در شهر مسکو است برادر. از همین سبب در واتساپش مقصد بسیارتر میتونه که تماس بگیرین دوستان. با واریانت های علیش هم میگه اگر علیش داشته باشه زنگ زنین معامله کنین اگر مخالطون باشه دوستان. الونی هشتمان نمیگذاریم شهر بچه‌ها. الونی هشتمان خونه فروشی در ناحیه دنغره 4 کمناتگی 8 سوتیق. چخیل که در کامنتر نایسونه اکا گفت یگان کاروبکا هم باشه میشه خلاصی گپ جماعتی لولازور نرخش 130,000 سومی 8 سوتیق در دنغره. رقم اکاون 005 50 67 58 دوستان. در همین رقم ها اکاون هم واتساپ هم و هم دستی در نوع دنغره جماعتی لولازور جای دارد 3 در خانه بانیا و کوخنی در نوشته با سودا میشه برادر. مسئله
алишиша ака рости гап ҳеҷ мон нагуфтан. хона коробкаи айни ҳол 8 тиқеч хеле ки гуфтем ба шумо. вариантҳои алишам агар дошта боша ҳатман занг зане муомила кинед дӯстон. фақат харидори аниқ мега занг зана, мақсад касе ки агар харидор нестай лутфан ки ғам монатен. ба эълони нуҳумон мегзарем дӯстони азизи ман. эълони нуҳумон хонаи фурӯшӣ дар Данғара буз. иш 4 комнатага ям коробка кардагӣ. 4 комнатага сотиқиш калонтар 10 сотиқ. ҷамоати Исмат Шариф меган. ҳамон тарафода нархаш 150,000 сомонӣ. рақамҳои дастӣ якамо мегафонаш 97 01 00 80 дарами рақамҳо ҳам ватсап ва ҳам дастӣ. ноҳияи Данғара, ҷамоати Исмат Шариф, деҳаи Дурахшон. 4 дархона бания дароништаи кайлдорам ҳаст. дарозай 2 подвал дора, 1 гаражи калон. болош мансаре бардора, хона киням, яъне мешава хона карда. об свет дора, ҳақ ҳамсоя об свет дора. мақсад проблема нест. харидои аниқ боша, ҳатман занг мезана мега, боз насиб боша муомилаи хуб мекунем. я чӣ мегзарем сумша. ина марҳамат дӯстони беҳтарини ман, хитон дидесен ки хона меарза, ира мақсад я одаме боша ки бигира бо камтам расходш куна. хулоси гап масъалаи бизнес ҳам мешава. агар ягон фикр дошта бошен дар комментария бинависем бардуро дар бораи ҳамин хона. ба эълони даҳумон мегзарем. эълони даҳумон хонаи фурӯшӣ боз дар шаҳри Душанбе, тарафи Фирдавсӣ даъӣ. хона вапше хонаи хубай. 100% ягон камуди надора, нақс надора гуфтиам ода. 3 комнатага 2 сотиқ, нархаш 550,000 сомонӣ, пули кам ҳам неста бардоро, қариб 500 тага 1 миллион мешавада. хулос рақамаи аккаунт 918 88 01 89. хона дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. 3 ҳуҷра, 2 подвал, ошхона, кухни, ҳаммом, ҳоҷатхона ва ғайраҳо ҳамаш ҳаста. 2 сотиқ гуфтем бардоро, 2 сотиқ будай. хулоси гап 1 сотиқаш ҳавлӣ, яъне 1 сотиқаш ҳавлӣ мебошад мега. тарафи южни, хона дар тарафи южни қарор дорад. шаҳри Душанбе, Фирдавсӣ, сини южнида. ира бисёриҳо хитон медонен. марҳамат дӯстони беҳтарини ман, занг зана ҳатман муомила кунед. ба эълони 11-мон мегзарем дӯстон. эълони 11-мон хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд. бардораи Хуҷандӣ агар шумо ҳаминҷа бошен, хонаҳои беҳтарин рости гап дар тарафҳои шумо бисёр. хонаҳои люкс кардагӣ хитон тамошо кунем. 1 комнатага дар 7-ум этаж, лифт 100% кор мекунад. 40 метри квадратӣ дар 18-ум микрорайон. нархаш 310,000 сомонӣ боз муомила карда мешавад. рақамҳои аккаунтам мегумтон 924 77 0047. ина марҳамат, агар касида маъқул боша, боқӣ монда маълумоташа ҳатман занг бизанен, аз худаш бопурсон шавед дӯстон. дӯстони азиз, баҳри ҳаман қадар меҳнатҳои мо, аз шумо эҳтиромона хоҳиш як донаи лайк дар ҳамин канал обуна шуданро фаромӯш накунед дӯстон. дӯстони азиз, агар ки шумо ҳам дошта бошед мақсад хона ва ёки мошин ва ёки замин барои дар эълон гузоштан, ҳатман метавонед ки ба мо муроҷиат кунед. насиб бошад дар наворҳои оянда мисли ҳамин инсоно мегирам хона ва ёки мошин, чизе ки мол маҳсулот дорем барои дар реклама гузоштан, реклама гузориш мекунам. ташаккур ба шумо ки то ҳамин бо мо будед, навори моро тамошо карден. аз шумо миннатдор. то наворҳои оянда, худованд ёр мададгортон боша бардоро, паноҳтон ба худо.